ҳар як кишваре ки дар арсаи ҷаҳон ҳамчун кишвари соҳиб истиқлол эътироф мешавад, мувофиқи меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалӣ ки сарчашмаҳои онҳо анъанаҳои деринаи таърих мебошанд, бояд дорои чунин нишонаҳо бошад: забони ягона, марзи муайян ва меъёри муқарраршудаи аҳолӣ. миллати тоҷик ки аз тӯли таърих то имрӯз бо фарҳанги волои давлатдории худ маълуму машҳур аст, ҳамоно аз қаъри таърих, аз замони Куруши Кабиру Фаридун ва шоҳ Исмоили Сомонӣ бо худ рамзҳои махсуси давлатдорӣ дошт. ҳанӯз дар давраи Куруши Кабир мардуми тоҷик санади олии ҳуқуқӣ ба истилоҳи имрӯза конститутсия ва дар замони шоҳ Фаридун ливо бо мафҳуми ҳозирааш парчами худро дошт. баъди ба даст овардани истиқлолияти комилан милливу давлатӣ, миллати сарафрози тоҷик бо роҳнамоии пешвои худ рамзҳои давлатдориашро дар конститутсия эълон намуд ва онҳоро муқаддас шуморид. ба шумори муқаддасоти миллии мо дар қатори конститутсия, парчам, нишон, суруди миллӣ, ҳамзамон сарҳади ягонаи давлатӣ, забони модарӣ, забони ноби тоҷикӣ, президенти кишвар ва истиқлолияту ваҳдат азизу муқаддасанд. албатта ин рӯзҳо мо ҷавонон аввалан шукрона арзон мекунем ки чунин як давлати соҳиби истиқлол дорем. тоҷикистон низ ба мисли дигар мамлакатҳои ҷаҳон соҳиби расму русум, муқаддасоти миллии худ аст ки аз он ҷумла онро парчам, нишон, суруди миллӣ ташкил медиҳад. вазифаи асосии мо ҷавонон асосан дар айни ҳол бобаҳои хубу аъло хондан ва дар оянда саҳми худро дар пешрафти мамлакат гузоштан аст ва яке аз вазифаҳои муҳим баҳри мо ҷавонон ҳифзу арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ ки он моро дар байни мамлакатҳои дигар муаррифӣ менамояд. бояд мо аввалан худ арҷ гузорем, ҳурмату эҳтироми муқаддасоти миллиро донем. он шароите ки дар баҳри мо ҷавонон муҳайё шудааст ба қадри он расем. албатта ин аз мафкураи ҳар як ҷавон вобаста аст ки он чӣ қадар иззат мекунад, ҳурмат мекунад ва ба қадри муқаддасоти миллӣ ва асосан ба қадри кӯшишу заҳматҳои ҳукумат мерасад ва худро ҳамчун як саҳмгузор дар пешрафти мамлакат эҳсос мекунад ва хизмати худро дареғ намедорад. боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯзҳо мо мардуми шарифи тоҷикистон дар баробари доштани истиқлолияти давлатӣ муқаддасотҳои миллии хешро дорем ки ин баёнгари ваҳдату сулҳу ягонагӣ ва истиқлолияти миллат мебошад ва вазифа ва масъулияти шаҳрвандии ҳар як фарди ҷумҳурии тоҷикистон аз он иборат аст ки ин муқаддасотҳоро арҷ кунад, онҳоро эҳтиром намояд ва чуноне ки дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон омадааст, ҳимояи ватан, марзу буми он вазифаи ҳар як шаҳрванд мебошад. конститутсияро низ мо бояд арҷ гузорем, эҳтиром намоем ва ин рафторҳои мо бо сухан не, балки дар амал татбиқ гардад. дӯст доштани муқаддасоти миллат албатта шараф аст, аммо на ҳар кас ин дӯст доштанро ба таври умумӣ мефаҳмад. бояд дар амал ватанро дӯст дошт, дар амал онро ҳимоя кард то ояндагон аз мо розӣ бошанд, чуноне ки мо ин ватани ободу зеборо аз гузаштагони худ мерос гирифтаем. мо ҷавонон бояд бар он бикӯшем ки ба ояндагон низ яке аз мамлакатҳои беҳтаринро ба мерос гузорем. ҳар як фарди солимфикри ҷомеа, аз ҷумла ҳар як ҷавон мебояд ин муқаддасоти миллиро ки асоси бунёдӣ ва пойдории давлату миллат ба ҳисоб мераванд, чун гавҳараки чашм ҳифз намояду гиромӣ дорад. ҳамчуноне ки ниёгонамон баҳри имрӯзи дурахшони мо ин арзишҳоро безаволу газаннопазир мерос гузоштаанд. яке аз муқаддасоти миллӣ ки онро шаҳодатномаи мамлакат медонанд, ин конститутсияи сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки арҷ гузоштан ба он бояд чӣ гуна бошад. вақте ки мо конститутсияро медонем ва ба он арҷ мегузорем, албатта онро риоя мекунем ва вақте ки мо онро риоя кардем, дар ин ҷода аллакай маълум мешавад ки мо арҷ гузошта метавонем ба муқаддасоти миллӣ ва инчунин вақте ки мо арҷ гузоштем, албатта носомониё, нобаробариё ё ки корҳои нохалаф дар дохили мамлакат кам мешавад. асосан ана ҳамин маълум месозад ки муқаддасоти миллиро чӣ гуна арҷ гузоштан лозим. эҳтироми ман нисбати конститутсия ё муқаддасот дар он аст ки ман аз рӯи қонун ё санъатҳои конститутсия амал мекунам, аз чорчӯбаи қонун намебароям, ҳамчун донишҷӯ омада таҳсил мекунам, дар ҷамъият мехоҳам саҳми худро гузорам ва аз рӯи конститутсия амал кунам. ин аст албатта ба андешаи ман арҷи муқаддасоти миллӣ.
شکرانه از صلح و آسودگی، شکرانه از فضای آزاد و آباد دیار، شکرانه از نعمت‌های بی‌بهای تاجیکستان بی‌اشتاسا ما امروز استوارانه به سوی پیشرفت و شکوفایی قدم میزنیم و قدم به قدم مفکوره ملیمان را توسعه میدهیم و تمام ارزش‌های ملی و دولتی را باز هم عزیز و گرامی می‌داریم، تحکیم می‌بخشیم و شادانه زندگی می‌نماییم.